ассалому алайкум дӯстони азиз, бинандагони муҳтарам, бардорои дурназик буда 1 дақиқаву 20 сония вақтона мегирам. хоҳишманд ҳастам. як эълона гӯш кунед сараввал, баъд навора идома метем. дӯстон, хоҳиш мекунем, мега ба ман аз 2 то 4 сотиқ рости замин дар курай бо нархи 60,000 сомонӣ. фарқ надорад 2 та 3 ёки 4 та то 60,000 сомона. аз кадом тараф? аз тарафҳои ҳисор ё ин ки уртабоз, аз ваҳдат низ бошад ҳам мешавад. дӯстон, маблағ тайёра бе тариқи рекламаи ман метавонед ки шумо савдо кунед. дошта бошед, хоҳишмандам ба ҳамин бардор ман муроҷиат кунед. ду рақам аст. якум рақам 985 60 36 87 дастӣ ва +7 охири 16 14 ватсап дорад. на марҳамат, касе ки замин дорен ҳами акара як дастгирӣ кунед, соҳиби замин шавад. савдо кунед бе тариқи реклама. ва баъдан дӯстон ба шумо чӣ мегӯм? хонаҳо аз душанбе ҳастанд. аз дигар нуқта ҳам ҳаст дӯстон, не ки квартира бисёртар аз душанбе аст. барои қабули реклама ҳатман метавонед ки шумо муроҷиат кунед. хона дорен, мошинаи замина бардор, фарқ надорад, молу маҳсулот техникаҳо дар ватсап ва ҳам дастӣ ва ҳам телеграма имо метавонед дӯстон муроҷиат кунед. меҳмоное ки нав омадед, хоҳишманд ҳастам, лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. навор ба нафъи шумо мегзарад. биен ҳама каса лайкора мезанем, бардору тамошо мекунем навори имрӯзара. инак мегзарем дӯстони азиз ба эълони аввал. квартираи фурӯшӣ дӯстон бинед дар душанбе астед бача. дар душанбе ки дорои 2 ҳуҷра дохил мешавад ба ноҳияи Сино. аниқтараш дар маҳаллаи Навбаҳор дар Гипраземай. 2 хонаага дар бинои 9 ошонаага. квартира низ дар ошонаи 9 қарор дорад. яъне ки дӯстон, ин квартира дар мансард аст. мансард чия гуфта агар савол бутен, ана кришагӣ мешавад. да, падоби криша хулоса 420,000 сомонӣ, ана ҳамин 36 квадрат ки ҳамон ҳоҷатхона дорад дӯстон, дар ошонаи 9 аст. рақамҳои 201 84 охираш бошад 4 та 0. танҳо рақами дастии бардор мо кор мекунад. марҳамат, касоне ки дар шаҳри Русия ҳастен, тавассути мобигап ёки дигар хел метавонед ки шумо ба алоқа бароед. дӯстон, лифт дорад, 3 таига треза дорад дӯстон, дар ҳамин 2 ҳуҷра. инак ба эълони дуюм мегзарем дӯстон азиз ва бинандагони муҳтарам. ин бино откритый лестница, яъне дар ин ҷо лифт намешавад дӯстон. 61 микрорайонда, 61-умда дӯстон. хулоса дорои як ҳуҷра дар ошонаи аввал. лифт ҳам тамоман ба шумо лозим нест дӯстон. 425,000 сомонӣ, 30 метри квадратия. 30 метри квадратӣ бо ҳамин гуна нарх. рақамҳои 712 22 22 27. бародар мо ватсап дорад ва ҳам дастӣ. аниқтараш дар киҷоя дӯстон? дар бозори Саховат, наздик ба ҳамон тараф. садиқ ва масҷид ҳаст барои намоз адо кардан дӯстон, ва бозори Саховат низ наздика дӯстон. ина марҳамат, бетараф набошед агар ки аз замин тарафҳо нияти хона харидан дошта бошед. 425,000 боз муомила ҳатман дорад. эълони сеюм мегзарем дӯстони азиз. ҳамин навор ба нафъи шумои хулоса. бача, 3 дар хона соҳиби 12 сотиқи дигар замин мешен, плюс ҳамаи и раҳора бинед дӯстон. санг рехтагия хулоса бе малол дӯстон, автомобилтон метавонед ки брава. дар ноҳияи Қумсангир аст, дар ҷамоати Розиқобод дӯстон, дар деҳаи Қазохон. дорои 3 ҳуҷра, ана мехелин ҳолат ва 12 сотиқи дигар замин бо нархи 195,000 сомонӣ. 2 то рақам дорад акамон. плюс 999 936 66 60 16 дасти акамон ва плюс 7 39 618 01 65. дар ин ватсаби русӣ хулоса. 3 дар хона, 2 таш плюс и бо ремонт дора, 1 таш бе ремонт ай дӯстон. ошхонаву ҳаммом ҳаст дӯстон. кухни ва анҷемхонаву оғилхона низ дорад. мактабе ки фарзандако шумо таълим мегирад дӯстон, максимали 100 метр дорай. об ва барқ дорад. раҳо хай дӯстон, нормалӣ, бад нест. инак мегзарем дӯстони азиз ба эълони чорумон. боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансор, дар 9 километр бардор, дар 9 километр хулоса назди бозорча дай. иборат аз 2 ҳуҷра дар ошонаи аввал. квадратш бали дуруст каме хурдтара, лекин намедонам чӣ хеле кардаги. ана 2 ҳуҷра кардаги. 450,000 сомонӣ нарх. ҳолати хона састани хайхтон бинед дӯстон, баҳо битен, вароди бад нест. дар ошонаи аввал аст. 907 37 19 19. акамон ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ. боғча садик наздик ба бозори Саховат низ
هست دوستان. معلوماتی بیشتر دوستان میتونید که شما طریق واتساپ خطی برادرمون با صحبت کنید. لبوی وریم برادر جان میتونید که زنگ زدن بگیرین. ساعت 1 شب 3 شب خلاصه هرخشی زنگ بزنید شما. اینک به اعلان پنجم میگذاریم. اگر خطا نکنم اعلانم نگاه نکردم راستی. کوارتیر فروشی در ناحیه فردوسی است. این هم در 61 میکرورایون. عذر زیاد در 65 میکرورایون دوستان. انا دوم бошад доми 10 ошонаага аст. Квартира низ дар ошонаи даҳам қарор дорад. Доро як ҳуҷра 31 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе дӯстон. 490,000 сомонӣ, қариб ки 500,000 сомонӣ. бениҳоят дӯстон арзон бигем, агар хафа мешен. бениҳоят қимат нархи наво. хай чико кунем? ин нархи навора дӯстони азиз ма дили худам намемонам ҳеҷ вақт. рақамҳои вавилон ватсап ва ҳам дасти яка. марҳамат занг занед. ҳам дастӣ дорад ва ҳам ватсап. дар инҷа дастӣ нависондам. мегзарем ба айлони шашмон. боз квартира фурӯшӣ дӯстон дар Душанбе. ин ҳам дар Фирдавсия. дар Колхози Россия, дар кӯчаи Қаҳор, дар кӯчаи Қаҳоров дӯстон. Колхози Россия мега ин тарафо бидагиё ҳатман мефаҳмед хитон. 500,000 сомонӣ нарх, 40 метри квадратия. оинаи нилгон, ҳуҷраҳо ҳама бо таъмир. дорои 2 ҳуҷра дар ошонаи аввал аст. инан дом бошад доми 4 ошонаага аст. ина боз ба инобат бигирем дӯстон. дар масъалаи ҳуҷҷатҳо техпаспорт ҳастай. нархи гузошта шуда ҳатман боз муомилаи зебо дорад. ина фаромӯш накунед бародор азиз. рақамҳои 077 24 09 90 ватсап дора камон. дар дастишам метавонед ки муроҷиат кунед. 3 тиреза дорад. эълони ҳафтум мегзарем дӯстони азиз. боз як квартираи дигар дар Ваҳдат буд дӯстон. дар байни ҳамин ки хонаҳо мондем. Ваҳдат низ дар Душанбе наздик аст. бале дуруст каме ана роҳ масофа дуруст ҳаст, наки наздик. дар шаҳри Ваҳдат дӯстон, дар Бостон почта, ин тарафаро шумо худтон 100% медонед. дар пушти почта хулоса ана ҳамин дом қарор дорад. айни ҳол таъмираш бе таъмир дар ҳисоби коробка 2 комната мешавад. 55 метри квадратия, 310,000 сомонӣ нарх гуфта истодан. ҳатман муомила. рақамҳои 931 67 67 акамон ватсап дора. метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ина марҳамат касе ки дар ҳисоби коробка харидари буд. инак мегзарем ба айлони ҳаштумон. бародарҷоно аммо лайко жалка нест ки дудартунда лайкора бизанем ба ҳазур тамошо кунем. касе ки подписатсия накарда подписатсия кунем. дар Зарафшон дӯстон, дар доми Мастерок, дар ошонаи панҷум, бино аз 20 ошона қарор дорад. иборат аст дӯстон. дар ошонаи панҷум аст. обу свет иҷода дӯстон 100% гарантия хати мебарояд. лифт низ дорад. дай масало 460,000 сомонӣ нарх, 45 метри квадратӣ ва дорои 2 ҳуҷра дар ошонаи панҷум. рақамҳои 201 52 37 37 ватсап дорад дӯстон. марҳамат метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кунед. ҳуҷҷатош техпаспорт ҳаста. хулоса ҳуҷраҳо ҳама таъмир доранд. занг задан аст халос. мегзарем ба айлони наҳмон. навор каротки шава. вақти зиёдати шуморо ҳам нагирам. аз пайи кори хитонам шидамтон шартай дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансор, дар мости 46 хулоса. гидета як 500 ёки 600 метр то мости 46 ҳам хароҳ разница дорад дӯстон. то даҳум базара. иборат аз як ҳуҷра. ин ҳам дар ошонаи аввал аст. 35 метри квадратӣ. дом бошад доми 4 ошонаага. 35 квадрата 400,000 сомонӣ нарх дорад дӯстон. ва рақамҳои 783 08 0101 акамон рақамҳои дастӣ дорад. марҳамат муроҷиат кунед. мегзарем ба айлони даҳмон дӯстони азиз. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. дар Душанбе дӯстон, дар Фирдавсия, яъне як комната дар ошонаи даҳам 31 метри квадратӣ дорад. 31 метри квадрат аст обши. кухни ҳаст, ҳамом, ҳоҷатхона, ҳама 100% қоидави. фақат дар омадану зиндагӣ аст халос. айтреза рости сартона мебарорен дӯстон. тамоми шаҳр намоён мешавад. дар ҷои обод. ремонти хонаам люкса. хитон чихе ки дида истодаен бад нест. ништия конкретна хулоса медорени қоидави зиндагӣ мекунен. душавоша бинен чихе чотка мошини хулоса.
рақамҳои 907 65 35 95 танҳо рақами дасти якай марҳамат шербачиён муроҷиат кунед. бардорош лайко жалка нест, ҳатман обуна шавем. барои қабули реклама хона дорен, мошина чӣ молум асо техникаҳо, ҳатман барои реклама кардан, барои савдо муроҷиат кунед дӯстон. нархи навоҳои хонаҳои худтона дӯстон ба арзишаш монед, даже ма гарантия метем ки савдо мешавад азиз. мо дар хизмати шумо ҳастем. хулоса ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо карден, лайк монед дӯстон. ман миннатдор. то навораҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.